ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали мо. Хеле шод ҳастам ки ин лаҳзаҳо бо мо ҳастед ва видеои имрӯзаи моро тамошо карда истодаед. Дӯстони азиз, пеш аз оғози видео ман мехоҳам ба шумо якчанд амин ваёра гап занам ки дархост дорад дарборашон, дарбораи анамин куртаҳои попӯзадагӣ ва дарбораи кӯҳнабозори саховат насиб карда боша мешава ҳамин видео, шумо интизор шавед, албатта ки мешава. Мушкилии дигар дар интернетае ки рӯзои охир ман видео партофта натонистаистам аз сабаби набудани интернет. Барои ҳаваи раҳмат ки моро интизор мешавед ва бори дигар мехоҳам ба шумо миннатдоригии худро баён кунам. имрӯза видеода анами канали Фатима ва Три братара мехоҳам ба шумо тавсия диҳам. бисёр канали хубай. Дар ин канал ҳар гуна лайфхакҳо барои занҳо, рецептҳо, влогҳои хонагӣ ва бисёр видеоҳои ҷолиб пешниҳод карда шудагиай. Марҳамат, дар комментария ссилкаш ҳаст. дар омада саломи худро аз канали мо расонед. дӯстони азиз, имрӯза видеода анамин панҷум дарвозаи корвона якум ряд. Марҳамат бинед. панҷум дарвозаи корвон тарафи элегант. пеш аз анамин баъд аз анамин дамашник фурӯшҳо анамин магазини либосаяй. Иҷада либосҳои занонаяй, куртаву жемпир ва дигар чизо. Агар касе ёд дошта боша, ман аз ин магазин бисёр видео кардагиам. куртаҳои туркӣ арзона пешниҳод кардагӣ будам ва сумкаҳо низ аз анаминҷа ба навор гирифтагиам. Марҳамат, имрӯз ман омадам иҷада бисёр куртаҳои хушрӯви туркии тирамоҳина пешниҳод карда шудагиай. оз як ба як ба навор гирифта пешниҳод мекунам. Марҳамаданаи куртаҳош 160 сомонӣ размерошон ҳастай то ҳамин размери 50-52 доранд. баъд аз анаи халато, дӯстони азиз, анами халатову куртаҳо рости гап дар чанд видеои пешинам ман аз дигар дарвозаи корвон ба навор гирифта будам. уҷа қиматтар буд. иҷада ҳозир ино 160-180 амхел нарх дора. набинед бозора бинед чӣ хел нархай. ман аз раҳ усул аз як магазин ҳами куртаҳоро видео карда будам. уҷа қиматтар буд. имрӯз омадам ки иҷа бо арзонтарай. барои аввай ҳар як видеое ки ман мекунам шуморо огоҳ мекунам ки як бор шумо нарху навора бинед. мисол куркурона ҳамун ҷое ки ман гуфтаистам рафта нахаред. аввал нархи бозора бинед. агар ки арзонтар бошад ҷое ки ман ба навор гирифтагиам, баъдан метавонед рафта харидорӣ кунед. ина бинед иҷа ино 160-180 амхе нарх дора. ау видеода ман ба фикрам ки 250 буд. аз раҳ тарафи корвона ба навор гирифта будам. як нуқтаи савдора. иҷада бинед анаи ламиражоям куртаҳои туркӣ духтагиам беҳад хушрӯвай. иёям нархошон ҳамин хел 160 сомонӣ то размери 50 дора. бисёр моделҳои хушрӯв. поёнош юбкаоша бинед хеле гафрия буринай. платянино на марҳамат. жимпирошам хушрӯвай 160 сомонӣ. жимпирошам ламиражошон ҳами ламиражои тоза. моделошон набинед чӣ моделҳои хушрӯв доранд. ин агар ба касе ки дар кор боша, агар дар Тоҷикистон бошед, метавонед омада аз анамин панҷум дарвоза тарафи оптови якум ряд тарафи элегант якум ряд нарх наво карда харидорӣ кунед. бисёрам моделҳои хушрӯв. анаи кабута бинед аз ин рангошам ҳаст. кофта юбкаян ино, вале жатти паплинан. ин моделҳо жатти паплинаи материалшон. нархошон 160 сомонӣ. ин тарафда бо анаи намуд трикотажниҳо ҳастай. инаи безрукавкаҳоям дӯстони азиз беҳад хушрӯв. ин безрукавкаҳо 150 сомонӣ.
баъд ани киртаи сиёҳа бинед, ино трикотажан. ази чанд рангай. Иноям 160-170 амхе нарх доранд. анай болора бинед. ё трикотажаи материалошон барои ами тирамо. ёям ами хелай нархошон 170, 160, 180. ана бинед ани безрукавко дигар рангош ҳастай. анаи куртои поповзадагиам вай вишивказадагиам ами хелай. хичон материалшон трикотажай. рангоша бинед чӣ хел рангои хушрӯ дора. марҳамат тамошо кунед. ёям ами 160-170 сомон як кирташ. размерошон то ами размери 50. иҷада ва ёям ҳаст. ана ин намуд фасоношам ҳаст. ҳози бисёртар ами поёнош ам хе гафрини яй жатти боре. юбкошам ҳаст. амина иҷада несту вале дар анами бозор дар фурӯш ҳаст. ин рангои курто беҳад хушрӯ. ҳозир ман ба шумо бо нишон метиҳам дариҷабо чӣ ҳаст барои фурӯш. ана ин намуд паплинои жати 150 сомонӣ шидай. аз сабабе ки ё мавсимшон гузаштаистай 150 сомонӣ фурӯхтастиянд. шояд ки бо арзон кунан омада бинед хитон. и ваяй безрукавкаяй. ана ин намудош боша бо жимпиршай. и безрукавкаву жимпира ами хелай нархошон 160-150 ҳай безрукавкаош. чӣ хеле гуфтам касе ки дар тоҷикистонед омада бо нарх наво кунед шояд ки бо арзон кунанд. рангои жимпиро анаи безрукавкара бо жимпиришай бинед. жимпириш 170. анаи рангошай бисёрам рангои хушрӯ дора. баъд тагишта бинед и паплини жаттияй ваям 150 сомон бо арзон меша ба фикрам. омада бо худтон бинед паплинора арзонтар карда метиҳам. анаи кабудша бинед ранги ҷинс метова вале паплинай. аз анаи модело ҳастай киртора бо ёям трикотажан хеле ғавсак. баъд дӯстони азиз ҳар намуд абаяҳо ҳастай. иҷада абаяҳои беостин остиндор ҳархелай афсӯс ки ба навор гирифтанда хушрӯ наомадай. аз анами 250 сомон боло. ҳамаш дар боло ки овезон будан қадар хушрӯам наомадай вақти ба навор гирифтанда. анаи жати киртара бинед. материалош паплини жатияй. рангиш ранги ваяй ҷинси. ранги киртаи ҷинсӣ метоба. чиш боша нами вишивкай. аз ин чанд ранг дора. сабзш ҳастай бардовуш ҳастай. анаи намуд ваям будай безрукавкаи беостини сиёҳ. хулоса дӯстони азиз бинед чӣ хел куртои хушрӯ дора иҷа. ба ма бисёр ҳаманами ламиражо писанд омад. анаи кардигано ҳастай. кардигано ҳар хелай 200 сум 180 сум 220 сум. нархошон ҳар хелае. бо худтон омада нархнаво карда метавонед. иҷа дана бинед жимпирора чӣ хел рангош ҳастай.
чемпиру безу кафкора ё ҳамин рангое ки доранд. дӯстони азиз, имрӯза